самарқанди фирдавсмонанд дар олам бо номи донишмандону мутафаккирон, олиму фозилон, бо мавҷудияти ёдгориҳои бетакрори таърихӣ ва бо маҳсули дастони бо ҳунари аҳли санъати амалӣ машҳур аст. яке аз давомдиҳандагони анъанами ҳунари волои аҷдодон усто кулол, рассоми халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон, шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов мебошанд. аслан гирем шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов зодаи гузари масҷиди нақшини шаҳри Самарқанд буда соли 1894 таваллуд ёфтаанд. ҳар як кори мусаввири халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов оғоз аз ба шаклдарории лой то онро нақш додану гилкорӣ кардан, рангҳои сирдор додану похтан, аз маҳорати бетакрори баланди устобобо, ҷаҳонбинӣ, омӯзиши кори ниёгон, хуб донистани таърихи сарзамини муқаддас, меҳнатдӯстии кӯзагари беҳамто будани ин инсони наҷиб далолат медиҳад. соли ҷорӣ кулол 120 сола мешаванд. аз ин рӯ фарзандону наберагон, эвараву чевараҳои ин марди бофазл, аниқтараш набераҳояшон усто Илҳом Воҳидӣ ва тадбиркор Мирхат Умаровҳо бо ташаббусе ба таҳририяти мо муроҷиат намуданд, ки як видеофилме тайёр кунем аз ҳаёти фаъолияти бобои бузургашон. бо ин мақсад мо даставвал бо ташаббускорон дар майдони регистон вохӯрда нақшаи корӣ тартиб додем. ҳар дам аз назди ҳамин осору астиқоҳо сайқали Самарқанд, дурдонои Самарқанд мегузарам. ман шоирону мутафаккирон дар назарам мегирам, ки меъморони ҳамин ҳунармандон, ки ман ҳамин дурдонои Самарқандро рост карда дар ҷаҳон обрӯшро бардошта номбардорӣ кардан аҳсан мехонам. ман мефахрам, ки аз ҳамин ҳунармандо авлодои ман, ки ниёгонамо ҳунарманд буданд, усто кулол буданд. бобои ман Усто Умар Ҷӯрақулов як мактаб шуданд, ки мактаби бадии кулолӣ. ин суғдиёя корошон, афросиёба корошона гирифта ҳамуна аз нав бунёд карданд ва мактаби калон кушоданд. дар ин мактаб бисёр шогирдонро ба по мондам. манам як аз ҳамин аз кӯдакем, ки бо бобом омада кор мекардам, ҳамин ҳунарро ба назди бобом ки меомадем ҳардам. дар куҷо ҷойгир буд вақти шумо? дар ҳамин ёни шоҳи зинда устохона буд. ман дар хонаашон меомадем, ки ункас ҳама вақт дар пешон лой як чиз месохтам ва моонам ништем гирдашон ба як чиз месохтем. ҳамин ки аз ёша кӯдаки монба мондагӣ. ин баъд аз сони навра шудем, ҷавон шудем, ки дар назди устохона омада ҳамҷоба бо коро давом кардем. шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов навъҳои мураккабтарини зарфҳоро дар шакли ҳайвонот низ ба вуҷуд оварда, намунаҳои ҳунармандии асрҳои 9-11 Самарқанди қадимро истифода карда кӯзагарии бадеиро эҳё сохтаанд. намунаҳои кулолии шаҳраки Афросиёбу бо маҳорати баланди бадеӣ пайкарасозии шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов аз меҳнатқаринию сермаҳсулии эҷодиёти ин марди фозилро бори дигар намоён мекунад. дар пешон мухбирим ёдум мегӯяд, ки шумоя эскизотон канӣ, шумоя асбоботон гиҷоба канӣ. инҷа бобоям мегӯянд, ки эскизам ин даруни калем ба асбобам дастам. бисёр ҳозир ҷавобиам зен буданд ва ҳамин хандида донишманд буданд. нисфи шаб хеста якдан лоям мегирифтану ҳар як чиза сохта эскизаша меофаридам ва сони корхона омада ҳамна аз нав сохта як намоишгоҳ ба тайёрӣ мекардам. ба ин суҳбати мо набираи дуввуми Усто Умар Ҷӯрақулов ҳамроҳӣ намуда чунин гуфтанд. керамики бадии мекардаги якум Ӯзбекистон ҳамкас буданд. бадии нақш кашӣ мекарданд. дигарҳо будаги кӯза месохтаги, худдон месохтаги, танӯр месохтаги, лекин зин бар тавоқ нақш кашӣ зани ва кӯзаҳо нақш кашӣ зин ҷудо кам будаги. якумин саркадаги мана бобом Усто Умар Ҷӯрақулов. лекин ман Илҳомҷон Воҳидӣ невараи бобом хати бобом ба ҳамроҳи бобом устохонаба кор кардагида ҳамеша дидагӣ аз ёшигиш калон шудаги ёд кидаги ҳамдомдоди хоҳашам усто шуда рафт. ахаринги сол ман медонам кас як кӯза сохтаги будан бахшида ба антитерроризм. Илҳомҷон Воҳидӣ набераи духтарӣ. ин кӯза он кас дар Америка рафта
با وزارت آن تقدیم کردگی و از رئیس آن کافی آنند رحمتنامه گرفتگی. من اینجا رحمتنامه باز دستم همجا همیش نویستگی رحمتنامه از نام کافی آنند رئیس آن برای ساختن همین کوزه آنتی تروریسم. چون یک تا دست ما را داشته است همون و زمین ویران نکند کته زهر نپاشد کته ایدی ویش معناش دو کلام بود. من میخواستم که این فرزندایم نویم دام کنم فرزند مامانم هم کلالی ویش دام دارستان کسلالیشن. چون که این سلاله از 300 سال زیادش ما میدونیم بلکه 1000 سال شده این کلالی سلالیش به هم سلاله دام دارن دکار. چون که یکمین سمرقند مکتب کلالیش شده که این Усто Умар Ҷӯрақулов من بابام میباشم. بعد این صحبت ما راه سوی آرت گالریای سمرقند را گرفتیم، زیرا اینجا ما را یکی از رسامان مشهور اصل دینکا ایسویف منتظر بودند. خواستیم درباره تاثیر مکتب کلالی تشکیل کرده شادروان Усто Умар Ҷӯрақулов با فعالیت رسامان صحبت آراسته فکر ایسویف را بفهمیم. Усто Умар Ҷӯрақулов من 70 سال کار با آمده بودم از فاند رسامان بود. اون کسی نیکی من هم گپ شدگی ندیگی نیکی تاثیر اون کس تاثیر رنگوی اون کس فقط کلالا بنی نیکی رنگ تصویر با جدو کلام تصویر. اگر هم تو نوک است اگر سمرقند کلالاش گجدیوان بخارا کلال و یاش نوک ندیگر اون کس یکم دوام دادگی افراسی و کلالاش کجا نرید اگر کلالی اون کسی بینید هم وقت میشناسیم که این کس Усто Умар Ҷӯрақулов کاراشان ما همین خیلی منتدار همین خیلی اون کس تاثیرشون برای فقط کلونی رنگ تصویر رو به هست ما هر وقت فخر میکنیم که همین خیلی استاد ما به سمرقند با زایده شده زندگانی که دیگه همین خیلی تاثیرشون فقط سمرقند و ازبکستان دنیا با تاثیر اون کس رنگ‌هاشون کارهای اون کس هست. 54 سال خلق رسامه شدگیم که 30 سال با نمایشگاه اشتراک کرده آمدگی از 30 سال سر کرده. اکنون رسامه با همین خیل فقط شده رسامه کار کنم کاراشو برای و یا تاثیرش از کاراشون گم میزند برای رسامه چون که دنیا با اون کسی کاراشون رفتگی موزه با مثلا تاشکند موزه صنعتش دیگر دولت موزه شریف اون کسی کارش شده ما فخر میکنیم سمرقندی. یکی از ادیبان برجسته معاصر نویسنده پوبلیسیست ادش استاد با صحبت شوق‌آوری در جریان بوده همراه گشته علاوه نمودند. اکنون در سمرقند استادها نامی زیاد بودند حاضر هم کم نیستند. در بین کلال ها یعنی کوزگران Усто Умар Ҷӯрақулов از همه استادهایی که بودند برای رواج صنعت کلالگری حصه از همه زیاد گذاشتگی شخص حساب می آمد. بر کوزگری پریر کردم گذری از لای همه نمود هر دم هنری من دیدم اگر ندید هر ببصری خاکی پدران و دست هر کوزگری. یعنی در این ربایی عمر خیام با کوزگر بهای از همه بلندتر دادگی وای گفته ایستاده است که خاکی پدران یعنی در زیر عباره خاکی پدران این همون میراث بزرگی که مثلا 20 عصر می 40 عصر می صنعت کلالگری و دست آورده بود Усто Умар Ҷӯрақулов همین مکتب سمرقند با ایجادیات خودشون در مجسم کردن گرد آورده یک مکتبی و از نو احیا نمودن زنده کردن مکتب کلالگری. انا خدمت بزرگی Усто Умар Ҷӯрақулов از همین بورد. یعنی همون ویژگی ها همون
махсусиятҳои хоси санъати кулолгарӣ мактаби Самарқанд омада дар дасти ҳамин кас як ҷилои тоза ёфт, равнақ пайдо кард, ҷамъбаст шуд, шогирдои зиёда тарбия кардан ва аз он ки имрӯз мактаби кулолгарии Самарқанд намурдааст, зинда кори саркардаи анъанаи неки Усто Умар Ҷӯрақулов давом ёфтааст. Яъне хизмати бузургашон, ҷамъбаст кардани дастовардҳои бузурги мактаби кулолии Самарқанд буд. Ин кас карданд ба мисли ки ҳоҷи Абдулазиз тамоми шашмақома худаш ба ҷамъ оварду ҳамин мактаба ташкил кард, мактаби шашмақомхонии Самарқанд ин ҳозир давом кардаст. ба монанди ҳамин ана ҳамин хел якта инсони бузурги соҳаи санъати Самарқанд ҳисоб меёбанд, маданияти Самарқанд ҳисоб меёбанд. ҳамин тавр мо аз арт-галерея ба ҷониби пастроҳи зиёратгоҳ ёдгории тарихи ҳазрати Хизр раҳсипор шудем, зеро охири солҳои 50 ва аввали солҳои 60 қарни гузашта инҷо устохонаи шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов воқеъ буд. бинандагони муҳтарам, ин кӯчае ки ҳоло шумо мебинед кӯчаи ба номи Шоҳи Зинда ном гирифтааст. то оғози корҳои босозӣ аз нав таъмиркунӣ ин кӯча ба номи кулол Усто Умар Ҷӯрақулов буд ва маҳз дар ҳамин ҷо устохонаи калони Усто Умар Ҷӯрақулов воқеъ буд. дар ҳамон вақтҳо дар он устохона Усто Кулол бо шогирдон ва бо набераи дӯстдоштаашон Илҳомака Воҳидӣ кор мебурданд. имрӯз бошад инҷо ба як ҷои дамгирӣ ва истироҳати сайёҳон ва меҳмонони шаҳр табдил ёфтааст. вақто ки аз мамлакатҳои гуногун сайёҳон бисёр омаданд, онҳо мехостанд ки як нишонаи аз Самарқанд баранд. ҳукумати он вақтаи Ӯзбекистон илтимос карданд ки аз бобон ки чандин солҳои ки кор мекарданд, ҳамин устохонаро ташкил кунанд, ҳамин зелин тӯҳфаҳоро созанд. барои ҳаминам инҷа ҳамин устохона ташкил карда шуд. боз дуввуминаш ки ҳамин таърихи Самарқанди кулолро барои гум накардан, суғд афросиёба расмошу кулолеша гум накардан ҳамин устохона ташкил шуд. ин як таҷрибави устохона буд ки аста рафта ин ташкил шудагиш 1958 сол бо раҳбарии бобом. бобом баъд аз ин шогирдо гирифтанд, инҷа бисёр шогирдо буданд, онҳоям ҳозир устоҳои калон шуданд. ҳамон ба бутун ҷаҳон паҳн гирифтагӣ буд ин корҳо. имрӯз ки ин чизо нест. фикри ман ки ҳамин ҷа ба зоида шудагӣ буд ин чиз агар маъқул меёфтанд ҳукуматамо ки дастгирӣ мекарданд аз мо кӯмак расонда ҳамин аз нав барқарор кунем. хуб мешуд, бисёр хуб мешуд. албатта ин як фикр, пешниҳод, дархости авлодони имрӯзи Усто Умар Ҷӯрақулов аст. ҳукумату давлати мо доимо ҳанӯз оғоз аз рӯзҳои аввали истиқлолияти ҷумҳурӣ барои дастгирии ҳунармандон як қатор фармоишу қарорҳоро дарҷ намуда буд. аз ин рӯ ин пешниҳод низ умед дорем амалӣ мегардад. дар хонамузеи шахсии Шавкатака Раҳимов бо номи Дурдонаҳои Шарқ ки дар гузари Мотуриди шаҳри Самарқанд воқеъ аст, мо маҳсули дастони Усто Боборо дидем ки миқдори зиёдаш онҷо ҷамъ карда шуда буд. дар ин ҷо зиёда аз 100 то корҳои оригиналии дастии сохтаи Усто Умар Ҷӯрақулов нигоҳ дошта мешаванд. оғоз аз ҳамин гуна тавобхои зебо то ҳайкалчаҳои бисёр ҳам зебоӣ сохта шуда. Шавкатака бигӯяд ки аз кай шумо оғоз карде ҷамъ кардани мана ҳамин гуна як маводҳои бисёр ҳам пурқиматро? ман умуман ки Усто Умар Ҷӯрақулов мешиносем аз тарафи падарамо аз ҳамон Усто Умар Ҷӯрақулова фарзандашон мамаҷонака ки ту бисёр дӯст буданд, наздик буданд. он кас коргари партия буданд, падари мо олими фалсафа буданд, рафту омад мекардем. вақте ки мо мерафтем Усто Умар Ҷӯрақулов кати нигоҳ карда муносабати маърифии маънавӣ суҳбатҳо мешуд ва инчунин манин корҳое ки ҳаст бисёр нодир, таваққуи бисёр хушрӯ, маҳбуб ва демак ҳайкалчаҳо манамҷа мо мондагӣ музеиба. ин каса асарашон на фақат Ӯзбекистон ба манин аз Америка ва баъд Европа давлатош ба манин ҳамдӯсти давлатҳо ба то ҳозира ҳамонҷа намоиш карда истодааст. набераи дигари Усто Бобо Мирхат Умаров бошад. корҳои эвараи Усто Умар Ҷӯрақулов
муҳаммадҷон умаровро ба даст гирифта гуфтанд: من کارهای شما دیستگی این به دست ایوره اسто Умар Ҷӯрақулов محمد جان عمرов ساختگی این من پسرم میباشد اینم هم کاری باشه دوامداری است هم کار باش پن یا کده خواهش از خودش یاد کته رفت هر همزنین شکل ها هر اژدرها باز چا میسازد. ҳамин дар баъди дидан кардани намунаҳои маҳсули дастони шодравон усто Умар Ҷӯрақулов мо дар устохонаи набера устои кулоли машҳур Аҳтамхон Аббосов шудем. ин инсон худ аз устозашон шодравон усто Мансур Носиров ҳамин ҳунарро ёд гирифтанд. ман аз соли 1975 то ҳамин ҷониб ба ҳамин кор машғулам. ман соли 75 сол бори аввал ба дасти Мансурҷонаким шодравон Носирҷака Мансуров ман шогирд омада истодам. من خودم نه فقط شاگرد منصور جان که من باوری کامل دارم که من شاگرد اسто Умар Ҷӯрақулов حساب کنم میشه چون که من شاگردم که شاگردشان میباشم. من تا همین دم با این فخر میکنم من تا همین دم همین کارو میکنم. من اساسا میکرده کارم چرخه کوزه پیاله شاکاسه کوزه کلان هر خیلی نبارها میسازم. برای کوزه پیاله شاکاسه فرق میکنه لای کوزه ها. این کوزه ها به وقتی کمتر شیرش باید بلند باشد. اگر در مثلا گیریم مون لای کاسه پیاله با اگر در 3 سطلش به 1 سطل زنیم اگر خوکی تیار با 3 سطل خوک با 1 سطل خوک گلمه زنیم باید بدکس 1 سطل زیادتر میزنیم که برای من خیلی یک ظلمک برداشتن با باید شیرش باشد. برای هم فرق میکنه. یکمش اون دیگه‌اش گلمایمون اصلا این کانی گرفتیم حاضرشه چون که اول میگفتیم وقتی فیض باز اوکراین می اومد باز اصلا هم کانی گلمایش کردیم اصلا کاتگور شاگرد من فقط همین که فرزندای خودم من شاگرد تربیت کرده که دو تا پسرم همین کارو میتونن کی نامشون کی کلانشون اکبر خان دیمشون علی شیر خان نصیب باشد آینده به اگه نیت دارم همین نیوروی همین کسم آموزنم. شاگرد بهترین شادروان усто Умар Ҷӯрақулов академик Худойбердиаков Ҳақбердиев дар рафти суҳбат гуфтанд ки як умр аз устоди худ миннат доранд. ман усто Умар Ҷӯрақулов ба 1967 сол омада шогирдӣ ба қабул кардам. усто Умар Ҷӯрақулов барои ман олигоҳ бар ин буд. дигар студентҳо дигар ҷо хонда як касб дор мешуданд. аз бари ман усто Умар Ҷӯрақулов даргоҳи олӣ ролаша бозӣ мекунанд то ҳам вақта. якум омадаги вақтам ба устоз манам хеле корҳоя ҳамин ёд медоданд. ин гуфтанд ки ман 9 сола будам ки модарам ман ба матал гуфта медоданд. маталҳои халқӣ ҳамҷа манами аждаҳо ҳаст. барои ҳамин ман ҳозир ҳамин аждаҳоя сохтам. сари эҷодам ҳамин. устозам чӣ хел буданд ҳамон хел усто шудам ва ҳаракат кардам. ҳолиам ёд гирифтем. ҳар як ҳаракаташон эсамон биёд пеши назарам. як умри ман фахр мекунам ки ҳамин инсон ман ба мана хоҳиши дилама ёфта тониста масалан роҳнамо шуданд. баъди шино шудан аз рафти кори шогирдон ва набера устоёни усто Умар Ҷӯрақулов мо бо гурӯҳи эҷодии таҳририят ба ҳавлии набераи усто бобо хонадони Аламака Воҳидов бирафтем. дар он ҷо духтарони усто бобо бо авлодон моро мунтазир буданд. бинандагони муҳтарам, мо дар гузари модриди шаҳри Самарқанд мебошем, дар маҳаллаи Азизон. дар ин маҳалла дар хонадони набераи усто Умар Ҷӯрақулов Аламҷон Воҳидов аҳлу авлод, хола калонҳо, набера, эвара, чевараҳо зиёда аз 100 нафар намояндагони ҳамин сулолаи кулолон ҷамъ омадаанд. дар ин ҷо роҳатоитӣ, ҳалимоитӣ, анвароитиҳо ҳам омадаанд ки ҳоло мо як як бо онҳо суҳбати ба навор гирифтаамонро ҳавола месозем. хуб бубинем ки имрӯз фарзандони усто Умар Ҷӯрақулов набера эвараҳояшон бо чӣ гуна корҳо машғул ҳастанд. من فرزند آخرین پدرم هستم کینجشان و اون کس مونه خواننده همین قطعه وایه برساندم. من شفاکار هستم. 40 سال شفاکاری کردم. حاضر نفقه به آیتمم شفاکار بودن. حاضر نفقه به
аким мухаммедҷон умарович буданд. Дар кори ҳокимият ҳар хел амал ба кор карда мегаштанд. невараю эвараю чевараҳоям аз инҳоям шифокорҳо ҳаст, ҳар хел ҳунарба ҳаст. имрӯз ба муносибати 120-солагии падарам ҷамъ шуда истодаем. аз хурдсолем инкаса медонам ки дасташон ба як парча лоя гирифта фақат кор карда мегаштанд. аз саҳарӣ ункаса мо намедидем. ункас соати 3-4 пагоҳӣ биронда устохонашон ба рафта сари чархашон бешида як парча лоя ҳар чизҳо месохтанд нав ба нав, ҳар сафар нав ба нав. беғайр аз тавоқу кӯзаю ҳайвонҳои тасвираш, паррандаҳои тасвираш, штакчаҳою кӯзачаҳои ҳаминҳо боз ункас ансамбли регистона аз лой сохтагӣ буданд. мақбараи амир темура ваяша мақбарашам аз лой сохтагӣ буданд. беғайр аз ин инкас танӯр ҳам месохтанд. ункас мегуфтанд ки лоя пазондан дар кор. чӣ қадр пазонем сифати корам чизи сохтагим сифаташ нағз мешуд. Самарқанда таърихаша бисёр нағз медонистанд. ман фахр мекунам ки духтари ҳамикас будам ва то ахири умрам ва дар дилам, дар қалби дилам ункаса номашон ҷойгир аст ва шабу рӯз ункаса ёдоварӣ мекунам. яке аз набераҳои Усто Умар Ҷӯрақулов, Муроҷон Истамқулов, шаҷараи қариб 1000-солаи сулолаи номии кулолони Самарқандро ба хусус аҷдодон, бобоёни худро ки шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов ҳам аз он сулолаанд, тартиб дода маълумоти зеринро пешниҳоди мо намуданд. сулолаи кулолҳо дар гузари мачити нақшин ҷой гирифта барои халқ, барои манфиати халқ, барои ободонии халқ хизмат карда омадагӣ. зиёда аз 5 асбоз сулолаи кулолҳо ҳастанд. ман якчанд солҳо таъриха бардошта аз онакалонам, аз бобоҳом гирифта номҳои инҳоя асос кати ёфтагӣ. шаҷараи кулолҳо сар мешавад аз наврӯз кулол ки фарзанди он кас одина кулол ва фарзанди он кас хӯзи кулол ва фарзанди он кас ҳоҷи қобил кулол. аз ҳоҷи қобил кулол фарзанди калонии он кас турсунқул кулол. аз турсунқул кулол наим кулол, ёқуб кулол, аҳмадҷон кулолҳо дунё ба омадагӣ. аз ҷӯрақул кулол фарзандҳои мондагӣ ки саҳифаи таърихи китобҳо ҷой гирифтагӣ. аз ҷӯрақул кулол умарқул кулол, ӯки ин кас ҳайдарқул кулол ва бақокулол буданд. султонқул кулол ин кас бобои ман. бобои ман аз ин кас истамқул кулол ва усмонқул кулол, бурҳонқул кулол ва раҳима амми мо. невара чевараҳо ҳозир корро давом додисин. ман ҳам якта сар карда корҳои нағз кардем ки давомдиҳии корҳои бобоамонро бо дар оянда мо давом диҳем, чунки аз пушти меҳнати ҳалоли кулолӣ мо зиндагӣ карда ҳурмат, обрӯ ёфта кор карда омадем. то ҳозира албатта қадр мекунем ва фахр мекунем ки мо авлоди кулол ҳастем. фарзандон ва наберагони шодравон Усто Умар Ҷӯрақулов ҳини суҳбат гуфтанд ки бобои боҳунарашон дар баробари ин ҳама шеър ҳам эҷод мекарданд. биёед кулбаи мо нозу неъмат меваҳо бошад, ба гирди ин табақ хешу табору ақрабо бошад. табақ пур аз палав ошомида гӯям лаззатбахш, ба дунё тинҷӣ шавад гӯё дуо бошад. умед дорем шогирдон ва пайравони мактаби кулолии Самарқанд ки шодравон мусаввири халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон Усто Умар Ҷӯрақулов ташкилу ривоҷаш додаанд, бо офаридани асарҳои бетакрори беназири кулолӣ дилҳоро тасхир карда анъанаи ҳазорсолаи бобоёни бо маърифати хешро давом медиҳанд ва албатта зинда медоранд.